لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. ассалому алайкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастед. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. влоги имрӯзамона аз тайёр кардани қуртоб сар мекунем. ман фатироро зувола гирифтам, амхел монда будам, камтарро гирифтам. ҳозир намхе мепазем шона фатирои варақи тамошобинони азиз. баъдан тамошобинони азиз, аз ҳамагитон миннатдорам барои суханҳои хубтон, барои дуои нектон. шумо тамошобинони азиз ва подписчикони беҳтарин, аз ҳамат миннатдорам. ҳар як смсе ки шумо навистен, ҳар як суханҳое ки гуфтен беҳад барои ман қадр доранд. смсҳои шумо аз замин то осмона. аз ҳамат миннатдорам. шумо подписчикони беҳтаринен. раҳмат барои суханҳои хубтон. худованд аз ҳамагитон розӣ бошад. худо ба шукр, ман соз шидам, соқ саломат ба хонара омадам. беҳад беморимда азоб кашидам тамошобинони азиз, беҳад сахт дард буд. хай худо ба шукр, худованд худаш ёрдам мекунад. дарда худованд метия, худованд шифоша метия. вақте ки дар балница меғалтӣ, фақат як чиз аз худо талаб мекунӣ ки худованд шифои комил тия. мо ба назди оилам баргардам, мақсад ба назди наздиком. камтар дар бораи беморим гап мезанам тамошобинони азиз. ман 3 сол пеш ҳамин бемория шидагӣ будам, лекин ин хел базбин набудам, аз нағз гузаронда будам. у вақт чӣ хел дарди бад набуд бигем, осон буд вай дафъа барои ман. дарав соз шидам, дарав ба хонара омадам. то ҳамин вақта нағз хушрӯ мегаштам бигем, ягон ҷом дард намекард. баъдан ҳамон рӯзи душанбе ки буд, рӯзадор будам, хӯроки шом тайёр кардам, хомшӯрбо камтар. баъд нона реза кардам тавақда, хай хӯроки шом хел хомшӯрбо карда шидем, хай хӯрдему. баъд ҳамин коларо хӯрдам бигем, колаи хунук. соз хушрӯ будам, худо ба шукр. хоб кардам, яке ҳамин хел дард як бора омад, дигар намон. ман ки нафас кашида натонистам, дам хел қапида. шаварма бедор кардам, гуфтам скоре фарёд кунем, мара бара гап зада наметонам, ба я азоб ками ели нафас мекашию, гап мезани бигем. духтур дар рафтам, хай духтуро зур нигоҳ карданд. беҳад духтур мада маъқул шид. наҷиҳати духтур чӣ када маъқул неста бигем, худованд ягон одамада духтур нағалтона, аз ҷиҳате ки мақсад нигоҳу бинишон мада маъқул шид. чӣ хел нағз нигоҳ карданд врачош, то мақсад дар ҷиҳати ӯ порсияшон, медсестрое ки нигоҳ мекунанд, ҳамашон мада маъқул шиданд. дар ҷиҳати тозагӣ, дар ҷиҳати ки мисол касалия чӣ хел сухани нағз қатӣ гап мезананд қатиш, ҳама ҷиҳата дар сатҳи олӣ буд духтуршон. беҳад инсонои хуб буданд, беҳад ёрдам карданд. ман дар онҷа 8 рӯз хоб кардам, аз ман ягон сум талаб накарданд, лекин ман полис надоштам. алиҷа гуфтанд ки як рӯз хоб мекунӣ, баъд дигар рӯзаш платния гуфтанда, скори вақте бурдак ҳамихел гуфт мора. лекин ман пул талаб накарданд, ҳамихел ҷавоб доданд, мара хушрӯ нигоҳ карданд, ҳамаша карданд. катия че намедонам, намдуруни як турбай че нам халида дохтан, ман бисёр чизоша намедонам. бо гастропатия чишай уша ман намедонам. ростша бигӯям, чизои духтурия ман уқат чизоша аппаратоша соз намедонам. ҳама анализу ҳама чизора гирифтан, ама ягон сум талаб накардан. зур нигоҳ кардан, аммо чизое ки аппаратое ки дурнушда бигӯм дохтанам, турбай че номуша турбаш мегӯм, ана ҳамвора мегӯям беҳад ва ё қиматан, ҳама дуруни органи ҳамаи баданта ҳамаша мебинад ва чӣ дард дорӣ мегӯянта. лекин дар сатҳи олӣ буд, мегӯм дар раҳмати калон. беҳад миннатдор шудам аз духтуро, аз ҳамашон. баъдан ки хона омадам, шаварма гуфтам ки отзуф навис даму клиникада, мақсад раҳмат намехал чизо гуфта нависшона. шаварма отзуф мондан дар амҷа. хай худо ба шукр нағз шида хона ба омадам, лекин гуфтанд ки диета стол 5 диета бояд кунӣ. чӣ хӯрокҳое ҳаста ҳамора ҳамаша мада нависта додан. бояд ман ҳамун хӯрокҳоро хӯрам. хатиби 1 сол бояд ман ҳамин хел диета қатӣ гардам. баъдан ки хӯрокҳои бамаззае ки дили ман мекаша, аз ҳаваё камтар мечаши, тамом мумкин нест бисёр хӯрдан. ман гуфтам худоҷон амиҷа соқ саломат ман буром, ман оби холӣ мехӯрам, лекин хел азоба дигар чӣ қазоби сахт кашидам тамошобинони азиз. 4 рӯз ман чихале ки нами
сажда мекунӣ ку ҷои намозда чорзону ҳама хел ам хидмаҷиқида истодам бигем дарда ам паджулуҷни гуфтан панкреатит номи касала буровардан ҳама хел шлангора дохтан ай бинём шланг буровардан ба ҳамун шлангҳо капел 4 рӯз мара капел додан ки ҳам гуфта дурачки вот это твои еда ти ҳами қати сери ҳичи намехӯри мара то ҳатто об хӯрдан намондан мумкин набуд дажи обам хӯрдан ма 4 рӯз ҳами хел истодам баъдан рӯзи панҷум гуфтан об мехӯри кам кам бо 6-ум 7-ум рӯз ҳами хел об 8-ум рӯз уже авқот додан ҳами хел авқоти тунук гречка буд ба фикрам шӯрбои гречкагӣ ай ҳавай ҳами хел хай бади касали чи намефорад хӯрданам ҳами об мехӯри тамом вақте ки духтурда хоб кардам тамошобинони азиз телефон ма бурдагӣ набудам телефон дар хона буд духтарам гуфтам ҳама сайтома удалит кун мақсад ватсап чизе ки дорам ҳама сайтои мара удалит кун удалит чон кард ютубум бигем аймо 3 телефон хонада аста ай духтарам шавҳарам айма ҳар семон якта аккаунта ютуб мон бигем ями аккаунт қатия баъд телефони духтарма шавҳарам овардак додак ма гуфт хай барои гап задан телефона гирифтам сразу очама занг задам фақат дар ёдам очам буд вақте ҳами ҷонам дар мекард гуфтам як бор қати очам гап занаму бинам тамом дигар ҳичи очама занг задам очам бечора намедониста ҳичира чӯкади гуфта тарсид мара дидам аҷом шланг план гуфтам намедонам сарам хеле мазам нашуд ва шавҳарам гирифтан духтур овардан дар духтурхон гуфтам ша майли хай оча гуфтам ман дига наметавонам гап зада хай бо занг мезанам телефона киштам дига тамом ҳамун телефон мондагӣ ҳамқа занг задаян як динё пропушино бигем сапшениё а ҳеҷ кара нигоҳ накардам қариб 2 рӯзам хай телефона нагирифтам шавҳарам бечора меомадан ҳамин дуруни палат мумкин набуд дуромадан хай намедонам чӣ хай кардан ва ё медуромадану пешу меомадан сози ягон чӣ мефтам гап намефорама гап назанед ҳам медидан майли кай мерафтан дигаша намедонама ҳама хай бечора хай то ҳами 4 рӯза бигем буромадан ҳамун болон 4-ум этажда хоб будам реаниматсиони бигем ҳами хирургическийда ҳамҷада одамои оператсия кардагирам меовардан ҳамун палат монам хай баъд ҳами хай 4-ум рӯз бигем хеле ҳассос шидам баҳош омадам хай баисем истода ҷавоб додам кам кам гапзан шидам бигему қати одамаро мисол хештабор хоҳар минора зиқ нашавем хай худоро шукр хеле беҳтарам тамошобинони азиз влоги имрӯзаро дар ҳаминҷа ба охир мерасонем касоне ки беморанд касоне ки дар бистари беморӣ хованд дар балниса ё ки дар хона тавобат доранд аз худои бузурги меҳрубон дуо гӯем ки ҳамаи беморора кулли беморҳои рӯи дунёро шифо тияву тани сиҳат умри дарозшон тия аз беморӣ аз рӯи ҷогаи беморӣ бихезану ба тани сиҳатшон бигарданд ки беморӣ беҳад қинда беҳад ҷону дарк на ҳами қия азоб мекашӣ ман ҳамин рӯзора гузарондум ба қадри беморо мерасам мефаҳмам дарди беморора худованд ҳар як бемори моро шифо тияву аз ҷош хеза худои бузурги меҳрубон шифои комилшон тия иншоалло дар намозом дар ҳаққи ҳамаи беморо дуо мекунам тезтарак шифо ёбану ба назди мисол оилашон ба назди наздикошон баргарданд ё ки дар хона бошанд худованд шифошон тияву бихезанд ба дасту пои худшон мисол бигарданд усундада азоб накашанд аз ҳама чизи қиматтарин дар рӯи дунё и саломатияи тамошобинони азиз саломатитона эҳтиёт кунед худтона эҳтиёт кунед наздиконтона эҳтиёт кунед ки ҳеҷ кас бемор нашавад хайр дар паноҳи худо бошед мардуми хуби мусалмони рӯи дунё то видеои оянда худованд ҳамагита нигаҳбон бошад ҳамагитона дӯст дорам